рӯзи 27 сентябри соли равон айбдоркунандаи давлатӣ ба роҳбарии маркази тоҷикон дар Москав ва яке аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия Иззат Амон 9 соли зиндон талаб кардааст. Дар ин бора вакили дифои Иззат Амон Саидбурҳон Шарифов ба Азия Плюс хабар дод. Мафсуд гуфт дархости додситон ба он асоснок карда шуд ки онҳо натавонистанд ҷабрдидаи охиринро дарёфт ва маблағи зарарро пардохт кунанд. Азбаски ҷабрдидаҳои мо дар ноҳияи ҷаҳон зиндагӣ мекунанд, мо натавонистем онҳоро пайдо кунем. Ҳарчанд маблағи зарар он қадар зиёд нест, ҳатто пайвандонаш ҳам ҳозир нашуданд ки дар суд ширкат кунанд. Бинобар ин як нафар ҳам бошад зарар барқарор ношуда ҳисоб меёбад. Баъди талаби додситон мо дар филиали Амонатбонк ба номи ҷабрдида суратҳисоб кушодем ва маблағи зарарро ба суратҳисоб гузаронида расидашро ба суд пешниҳод кардем, гуфт Саидбурҳон Шарипов. Ба гуфтаи мафсуд баъди дар суратҳисоб ҷой кардани маблағ акнун ҳамаи зарар пурра барқарор шуд ва ба наздикӣ сухани охиринро додгоҳ мегӯяд. Бо ариза пешниҳод кардем ки бинобар талофӣ шудани зарар нисбати зерҳимояи ман қонуни афт татбиқ шавад, вале додгоҳ аризаи моро ба эътибор нагирифт. Гуфтанд зарарро худи ҷабрдида бояд бигирад ки пагоҳ даъвои дуввумбора накунад. Аз ин рӯ то пешниҳод кардани расиди суратҳисоб суд танаффус эълон кард, шаҳр дод вакили дифоъ. рӯзи 24 сентябр Саидбурҳон Шарифов ба Азия Плюс гуфта буд ки аз ҳаҷми умумии зарар танҳо 12 ҳазор сомонии дигар боқӣ мондааст ва баъди пардохт кардан Иззат Амон барои татбиқи қонун афв нисбаташ ариза пешниҳод мекунад, вале ӯ гуфта буд ки дар пайдо кардани ҷабрдидагон мушкилӣ пеш омадааст. Аз ин пештар вакили дифои Иззат Амон изҳори умедворӣ намуда буд ки бо эълони афв ба муносибати 30-солагии истиқлол парвандаи Иззат Амон шомили афв мешавад. Ба гуфтаи ӯ Иззат шонси 100% афв шуданро дорад.